салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. Дӯстон, дар ин навор мо тасмим гирифтем ки яке аз мошини кӯҳнатарин сола ба навор гирем дӯстон, чунки нархаш бисёр гарон буд. Солаш 64 сол дӯстон, дар шаҳри Душанбе буда фурӯшид. Бензин қатъи, привод задни, мотор дувочор, коробка передача механик, ретро соҳибаш гуфтааст, категория люкс, ҳама ҷош нав. Нархаш 210 000 сомонӣ алишам мешавад ба мошинои солаш 2020 ёки 21 дӯстон. Шояд барои шумо аҷиб бошад ки чаро ин қадар мошин қимат аст дӯстон. Бовар кунед, барои манам аҷиб аст. Ман намедонам чаро ин қадар қимат аст дӯстон. Рақамҳои телефони соҳибаш 988 86 94 08 дӯстон, метавонед занг занед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред дӯстон. Агар реклама дошта бошед, рақамҳои имо ватсапи мо 0440 25 92 метавонед муроҷиат кунед дӯстон. Дастгирии каналро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред дӯстон. ҳамарӯза дар канали мо мошин ва хонаҳои фурӯшӣ мешавад, тамошо кунед дӯстон. ман боз яд расон мекунам, намедонам барои чӣ қадр қимат аст. шумо худон метавонед занг занед, маълумоти бештарро гиред.